салом алейкум, мардами шарифи Тоҷикистон, номи ман Наюб. Умедворам хуб ҳастед. дӯстони азиз, имрӯз заявлени моро қабул карданд ба қонуну қоидааш. имина барои картаи Муҳаммад Иқболи чумо ки имрӯз хуша ба касалӣ дохтиса. дӯстони азиз, имрӯз эфир намешавад, эфира сар мезгаронем. главни қабул карданд аризамона. мо бояд ранги картои группаи бисёри экстремистҳо бояд маҳкам кунем. Ки будан ҳозир чӣ шидан? кӯшиш карданд дар корае ки именно территория аст ки федератсия як капек бояд и шоколода бояд мардум роҳӣ накунад. Не ки ҳайди Сисоқ Фаём омадеса, и кори ман аст. шумо эфир мегӯен, наера кор мегӯянд. Иқбола насиб боша операсияш мегӯянд ба гуфтаи як группаи ҳаромои дигар, группаи бисёри экстремистҳо. яъне 16,000 евро. дина ман гуфта будам, как будто операция 16,000 евро. ман пешакӣ мегӯям ки фарзанди тупоиш набуроя ай мардум пул талаб накунад. Не ки Иқбол капек ай территория аст федератсия ҳеҷ кароиш намекунад. капек ман иҷозат наметавам. Сисоқ Фаём норозӣ аст ки мардуми шарифи Тоҷикистон, мардуми имина муҳоҷир и шоколода пул роҳӣ мекунад. ман иҷозат наметиҳам. ин номери картае ки шакал рӯи экран мондесай, имрӯз пага удалид мешавад. кори ман аст, мардуми шарифи Тоҷикистон. то ман мерам ҷомда мерасам, соати 11 шаб мешавад бо вақти Москва. дӯстони азиз, насиб боша саҳар эфирмона мезгаронем ба қонуну қоидааш. мо кормона анҷом додем. ман имина барои ҳамин омадагиам. имина Россияи Федератсия.